мазори Карсан ки бо номи санги кабуд маъруф аст, яке аз мавзеъҳоест ки одамон барои аз бемории сулфакабутак шифо ёфтани фарзандонашон ба он ҷо мераванд. ин санг дар деҳаи чангоби ҷамоати деҳоти хонақоҳи кӯҳии шаҳри ҳисор ҷойгир аст. бино ба ривоятҳои мардумӣ гӯё ин санг муҷассамаи духтарест ки ба хотири аз таҷовузи душман халос шудан аз худо талаб мекунад ки ӯро санг гардонад. дар ривоятҳои дигар омадааст ки духтар бо дуи хоҳараш ба санг табдил ёфтааст. ин карсанг гӯё хусусияти шифобахшӣ дорад. сокинони ин минтақа дар суҳбати бидуни сад гуфтанд ки чандин пайвандон аз ҷумла фарзандонашон ки аз маризии сулфаи кабуд азият мекашиданд, баъди ба ин ҷо омадан шифо ёфтанд. ҳамсуҳбати мо ки 75 сол дорад, 54 сол қабл зиндагиашро дар ин деҳа оғоз кард. тибқи ривоятҳое ки ӯ аз падару бобоҳояш шунидааст, ин санг ба эҳтимоли зиёд таърихи бештар аз 100-солаҳо дорад. ба зикри ӯ чунин сангҳо 7 ададанд ки дар гирду атрофи деҳа вуҷуд доранд ва ҳар якеро бемордорон барои бемории муайяне тавоф мекунанд. моя отаи бобоҳомон гуфтагӣ ки ё 7 апа хоҳар будагӣ, ҳол бо болоҳодам ҳаста. якташ ҳозир иҷода, якта чанго усунда барои ваяхуни бинӣ, ин барои сулфаи кабутак, якта барои хӯришак, барои вай қавс мешанку пешоб карда наметавонанд, барои шукуфа, ҳамаи ҳамин доругӣ. соли 52 давлат мебиё ҳамҷо як герд мезана, айтанаи санг хун мебироя. босмачӣ омад меша ку босмачӣ бо даври қадим босмачӣ омад меша гуфта бобоҳои мо гуфтагӣ ва ҳамяк файрод мекуна ҳана мега ва худованд дуо мекуна ки санг меша. ҳамин занакай санг шудагӣ. шавқҳои ман дадромад муллои қишлоқ гуфт ки пагар намери мазора рӯи чоршанбеяй. ҳамун солбоз ҳамҷа ма мерӯм. холаҷон мебиёянд ҳаминҷа чӣ кор мекунанд ваё? ҳечи ҳамин гудакакошон да як арак ҳамун хока мелисона мегирам бибарам. ҳамин хоки ин сангаю хоки пешаша? ҳама хоки танаша. аз кадом минтақаҳои тоҷикистон мебиёянд инҷа? о ҳама ҷо мебиёяд. масалан аз куҷо? айёвон мебиёяд, амачоҳ мебиёяд. як рӯз дар хона будам, як одам алелнобод омадай. мо барои ҳамин санг омадем. ҳамин санга таърихаш дар мо бай карданд. ҳамин гудак моно овардем, мо ҳамҷо овардем. гулизор ки нахост назди дурбин суҳбат кунад, модари 2 фарзанд аст. чанд моҳ қабл духтурон баъд аз муоинаи духтараш ба ӯ аломати сулфаи кабутак ёфтанд ва ба табобат фаро гирифтанд. ӯ қайд кард ки баъд аз муолиҷаи пай дар пай натиҷаи дилхоҳро надида, бо тавсияке аз дӯстонаш ба ин мавзеъ омадааст. маҳмудҷон алиёв, мудири шуъбаи бемориҳои сироятии кӯдаконаи маркази саломатии шаҳри рақами 1 ба номи Карим Ахмедови шаҳри Душанбе ин андошаҳоро хурофотӣ ва ба дарозо кашидани марҳилаи табобатро бар зарари шахси бемор гуфт. дар ҳақиқат буданд ҳолатҳое ки пештарбӣ меомаданд, мегуфтанд ки мара 2 соат рухсатӣ тиҳед ки ман ба фалон ҷо пеши санги кабуд мерам, ман бояд зиёрат кунам сулфа кабутаки ман гӯё ки кам мешавад ё паст мешавад, ё ин ки пеши ягон мулло мерафтанд, пеши ягон табиб мерафтанд ки як масалан ягон маводи гирам ё як суфи ва ман ҳис кунам ки ба даму нафаси ва муллоҳо ё ин ки табибо гӯё ки пасттар шавад сулфаи хуруҷнок, ин асоси воқеӣ надорад. ҳамун ҳолате ки пеш аз санги кабуд мерафтанд, ҳамун ҳолат баъди омаданам ҳамун ҳолат ягон паст намешавад. як чизро гуфтаниам ки ҳангоми ки ба ё берун мебироянд дар ҳавои тару тоза сайругашт мекунанд, миқдори оксиген дар хун зиёд аст, дар майнаи сар миқдори оксиген пурра расонда мешавад, ҳолатҳои хуруҷ хеле кам мешавад. ва ё аз ҳамин ҳисоб ман рафтам омадам сулфа камтар шуд, гуфтан ин хел ба ё ҳис мекунад, баҳо метиҳад. ин баҳогузорӣ нодуруст аст. албатта табобати ино бояд ки дар статсионар гузарад бо маводҳои антибактериалӣ, мукаллитикӣ, бо маводҳои витаминӣ, бо воситаи баъзе маводҳои зидди аллергикӣ, масалан фенкарол, диазолин, лесон, светокс инокати паст карда мешавад. аксарияти мардум нисбати зиёратгоҳҳо ё қадамҷои шахсони мӯътабари дин дар ҷомеаи суннатӣ эътиқоди баланд доранд. онҳо дар баробари дуохонӣ аз чунин мавзеъҳо шифо ё фарзанд металабанд, вале аксари донандагони дин ин амалҳоро хурофотӣ ҳисобида аз чунин ҷойҳо фарзанд талаб карданро ширк медонанд.
абдувоҳид ҳомидзода мутахассиси раёсати фатвои шӯрои уламо ин нуқтаро аз нигоҳи дини ислом чунин шарҳ дод. назари аҳли суннат ва ҷамоат хусус мазҳаби ҳазрати имоми аъзам раҳматуллоҳ алайҳ шифодиҳанда худшай, худованд ҷалла ва ало худшай, бало оваранда худшай, балоро рафъ кунанда худшай, касалдиҳанда худшай, ҳамаш мустақил барои худованд ҷалла ва ало нисбат медиҳанд. лекин тавассул кардан, восита кардан, як чиз сабаб гирифтан назди тамоми мазоҳиби аҳли суннат ва ҷамоат чор мазҳаб хусус мазҳаби ҳазрати имоми аъзам раҳматуллоҳ алайҳ дурусте ки тавассул кунад. ӯ инсонҳое ки имрӯз мераванд мегӯяд ки ман унҷо рафтум шифо ёфтум, ё ки фалон масол ки санг дарафтум шифо ёфтум, ё қабристон дарафтум дуо кардам соз шидум, ин маъно надорад ки ӯро маъбуд қарор бития ё ки дар ҷои худо қарор бития, балки унҷо мақсад чун воситаай, барое ки дар ҳақиқат ҳамин хел дар истилоҳ мардум мегӯяд ки ман мазор рафтум шифо ёфтум, ё пеши духтар рафтум шифо ёфтум, ё пеши санги кабуд рафтум шифо ёфтум. Не ки ҳамонро агар ба шарти пурси чиқиртар ки бугӯй ки чӣ хел ту шифо ёфтӣ, чи шифодиҳанда худоай ки мегӯм бале шифодиҳанда худоай, не ки мегӯяд ира худо сабаб кардагиай. сабаб дурустай. Масалан ира исноди маҷозӣ меган. Иснодҳои маҷозӣ дар Қуръон ва аҳодиси ҳазрат пайғамбар бисёр омадагиай. Мусулмон дар назараш, дар дилаш, дар умқи дилаш чиай? Фақат Аллоҳай. Фақат Аллоҳ ягона шифодиҳандаай, Аллоҳ ягона диҳандаай, Аллоҳ ягона мушкилкушоай, Аллоҳ ягона ҳамаи чизоро дафъ мекунад. Лекин сабаб, восита, тавассул кардан ин дурустай. Тамоми мазоҳиби аҳли суннат ва ҷамоат хусус мазҳаби ҳазрати имоми аъзам. санги кабуд ягона мавзеъ нест ки мардум барои бароварда намудани мушкилиҳояшон ба он ҷо мераванд ва силсила матолиби мо дар бораи чунин маконҳо идома хоҳад дошт.